орзу дорам ки ин видео барои шумо муфид буд. Салом алайкум дӯстдорони Englishkada. мо имрӯз тасмим гирифтем ки барои шумо мавзӯъҳои харидани чипта, мавзӯъ дар бораи ҳавопаймо, чӣ қадар бор гирифтан дар ҳавопаймо, гумрук ва амсоли инҳо мавзӯъҳое омода кунем. обуна шудан ва пахш кардани зангуларо фаромӯш накунед, то ки аз аввалинҳо шуда аз видеоҳои мо огаҳӣ пайдо кунед. мавзӯи имрӯзаи мо харидани чипта мебошад ва инҷо мо якчанд ҷумлаҳоеро омода намудем ки суҳбат байни шумо ва байни оҷонсии сафарӣ сурат мегирад. то охири видео моро ҳамроҳӣ намоед. биёед рафтем. Let's get into it. I'm flying to Dushanbe by plane tomorrow. I'm flying to Dushanbe by plane tomorrow. ман пагоҳ бо ҳавопаймо ба Душанбе рафтан мехоҳам. Have you made a reservation? Have you made a reservation? оё брон кардед? яъне чиптаро пешакӣ банд кардед ё ки пешакӣ чипта гирифтед? My reservation was confirmed yesterday. My reservation was confirmed yesterday. брони ман дирӯз тасдиқ карда шуд, яъне дирӯз чиптаамро тасдиқ кардам. Which airline are you traveling by? Which airline are you traveling by? бо кадом хатсайр сафар кардан мехоҳед? Salmon Air. Salmon Air. бо Salmonair. ин 5 ҷумла як муҳовараи хурдеро ташкил доданд. биёед боқимонда ҷумлаҳоро мебинем. My flight is non-stop. My flight is non-stop. парвози ман бетаваққуф аст. ё метавонед вобаста ба ҷои сафар мекардагиатон ин ҷумларо истифода кунед. We have a stopover in Dubai. We'll change planes there. We have a stopover in Dubai. We'll change planes there. мо дар Дубай таваққуф дорем ва онҷо ҳавопайморо иваз мекунем. Is your ticket one way or round trip? Is your ticket one way or round trip? оё чиптаи шумо яктарафа ё дутарафа ҳаст? It's one way. It's one way. яктарафа ҳаст. ё чунин ҷавоб хоҳед дод. It's round trip ticket, but my return trip ticket is open. It's round trip ticket, but my return trip ticket is open. дутарафа ҳаст, аммо чиптаи бозгашти ман боз аст. What time is your flight? What time is your flight? парвози шумо соати чанд аст? It's at 10 a.m. It's at 10 a.m. соати 10 саҳар. What time does a plane take off? What time does the plane take off? ё ки ба ҷои take off мо метавонем калимаи leave истифода кунем. What time does a plane leave? ҳавопаймо кай парвоз мекунад? What time does the plane land in Dubai? What time does the plane land in Dubai? ҳавопаймо кай дар Дубай менишинад? What's your flight number? What's your flight number? шумораи парвозатон чанд аст? It's 970051 ё ки 9700511 9700511 мебошад. якчанд калимаҳои марбути дигар ба мавзӯъ. Airport. Airport. фурудгоҳ. Plane. Plane. ҳавопаймо. To travel. To travel. сафар кардан. To book. To book. ё ки to reserve. To reserve. брон кардан. To fly. To fly.
парвоз кардан. Flight. Flight. парвоз. Arrival time. Arrival time. вақти вуруд. Departure time. Departure time. вақти парвоз. хуб тамошобинони азиз, дарси имрӯзаи мо инҷо ба охир мерасад ва дар видеои оянда дарсро идома хоҳем дод ва орзу дорам ки ин видео барои шумо муфид буд. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, пахш кардани лайкро дариғ надоред. то видеои оянда, худо ҳофиз.